پایداری صلح و ثبات کفیل پیشرفت و ترقیات، زندگی آرام و آسوده و عملی شوی هدفهای سازنده ارزیابی می شود. تاجیکستان همچون کشور پیشاهنگ در سمت ترغیب صلح و آرامی و همزیستی در فضای امن و ثبات اعتراف گردیده، تشبس‌های جهانی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب جامعه جهانی پذیرفته می شود. قبول قطعنامه از جانب سازمان ملل متحد درباره 10 ساله بین‌المللی اوید به تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده سال‌های 2027-2036 نشان داد که کشور ما در حل مسائل گلوبالی در عرصه جهان موقع شایسته را کسب نموده است. санаи 25 июни соли равон қатнома оид ба эълон гардидани 10-солаи байналмилалӣ барои таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда барои солҳои 2027-2036 қабул гардид. албатта ин боиси ифтихор аст ва қабул гардидани ин қатнома на танҳо барои тинҷию оромию осоиштагии мардуми сарбаланди тоҷикистон балки барои тинҷию оромию осоиштагии кулли сайёра аст ва ин аз сиёсати сулҳпарваронаи пешвои муаззами миллат дарак медиҳад ва ҳамчунин тоҷикистон ҳамчун давлати соҳиби истиқлол, демократӣ, дунёвӣ ва ягона дар назди дигар давлатҳо эътироф гардидааст. ҳамаи ин самараи ваҳдати миллӣ аст, самараи истиқлолият аст. вазъи мураккаби ҷаҳон бори дигар собит мекунад ки таъмини сулҳу субот ва оромиш калиди ҳамаи муваффақиятҳо ва саодати рӯзгори мардум аст. аз ин хотир ҳифзи сулҳу субот ва пойдории он муҳимияти зиёд пайдо намуда, арзиши он бештар мешавад. таҳаммулпазирӣ, тарғиби фарҳанги сулҳхоҳиву сулҳҷӯӣ нишонаи хиради воло ва азалии миллати кӯҳанбунёди тоҷик аст ки имрӯз пешвои миллати тоҷикон муҳтарам эмомалӣ раҳмон онро дар арсаи ҷаҳон мавриди омӯзиш ва амал қарор доданд. ҷавонони имрӯза бояд шукронаи соҳибдавлатӣ, шукронаи истиқлоли давлати ҷумҳурии тоҷикистон, шукронаи пешвои маҳбуби миллат намоянд ки дар чунин ватани амн дар тоҷикистони соҳиби истиқлол орому осуда зиндагонӣ мекунанд ва бояд донишу малакаю маҳорати худро нишон диҳанд ба ҷаҳониён. чун мо насли гузаштаи ориёӣ ҳастем, чун мо насли гузаштаи курушу кабиру сомониён ҳастем, барои ҳамин бояд ҷавонон нағз омӯзанд, нағз хонанд, технологияҳои нави иттилоотӣ коммуникатсиониро истифода намуда ба ҷаҳониён муаррифӣ намоянд. вақте ки ҷавонон хуб меомӯзанд, дар ҳамон давлат мафкураи сиёсии онҳоро тағйир дода намешавад. дигар тарафи масъала ин аст ки сулҳу субот пешравии ҷомеа аст. ин заминаи пешравии ҷомеа аст. вақте ки давлат тинҷ аст, вақте ки давлат ором аст, вақте ки давлат осуда аст, он давлат пеш меравад. ва давлати тоҷикистони мо, давлати ҷавони тоҷикистони мо дар тӯли 35 сол хеле ва хеле пешрафта аст. ин ҳама аз сулҳ далолат медиҳад. коршиносони сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ бар он назаранд ки сиёсати байналмилалии имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон шаҳодати он аст ки тоҷикистон ҳаллу фасли низоъҳо ва нофаҳмиҳоро танҳо бо роҳи осоишта ва сулҳ медонад. қабул гардидани қатънома аз ҷониби созмони милали муттаҳид дар бораи 10 солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 метавонад дар ҳалли мушкилоти глобалӣ, таъмини сулҳу субот дар ҷаҳон ва зиндагии орому осудаи мардуми сайёра мусоидат намояд. тоҷикистон дар баробари нақш гузоштан дар таъмини сулҳу субот дар минтақа ҳамеша хоҳони пойдории сулҳу амният дар арсаи ҷаҳон аст. ҳамин аст ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ аз зарурат ва нақши сулҳу субот, ҳамзистӣ дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ, дар пешрафту тараққиёт, рушди муносибот ва саодати аҳли башар хотиррасон мешаванд.